Ассалом тамошобинон, сазаи назарин саломати хуба як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. Як ҳафтаина иҷода акция рафтаистай бовар мекунед ҳама чизошона арзон кардагиян. Марҳамат каседа дар кораи биёен духтаро омада наметонен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен, доставкаатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, марҳамат духтарако, тарафи Тило бозор, ноҳум дарвоза, подвалаш духтаро, чорум қатор. Инам чорум қатор биёен. Як тами пастелни билёв дастархон фурӯш аминоян. Хулоса чизе ки намҷа дидестен арзон шудагай. Аз ин тараф бинен да пастелни билёв чӣ хел фасонакан. Нами як ҳафтаина акция рафтастай кадомеша мегирен 130 сомона. Ина кадомеша мегирен то як ҳафтара 130 сомон. Ва юра бинен чӣ хел додамои фасонаи ҳамаш ҳамино ҳамаш ин амҷа кадомеша мебинен. Ина барои туҳфа мегирен духтарако, барои мисол хитон мегирен беҳтарин вариант ё ки барои савдо 130 сомон. Мана вариантора бинен чӣ хел бисёрай. Ина беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас. Танҳо як ҳафтаи акция барои ҳавай успед кунен тамом нашава. Ина ин модело бом хохшрой материалошон медонен жаткая. Мана галошам бинен чӣ хел фасон. Пастелни билёи додамаи хушрӯ беҳад арзон. Қариб 100 хел гилаш омадагай бовар мекунен. Ҳамагӣ 130 сомон. Успед кунен тамом нашава духтаро. Галоша бинен ишаишта хушрӯай беҳад моделҳои фасон шушта истифода мебарен духтаро. Ми тобистонда беҳтаринай. Ина марҳамат туҳфадам беҳтарин туҳфа мешава. Ҳамагӣ 130 сомон. Бори дигар такрор мекунам. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, ноҳум дарвоза, подвалаш, чорум қатор. Ҳар он чизе ки пастелни билё аз ин тараф дидестен як ҳафта тӯли як ҳафта ҳамаш 130 сомонӣ барои шумо пешниҳод шудагай. хушрӯгишона бинен. Мана барои туҳфаям туҳфаи беҳтарин мешава. ҳамиқа конвертҳои хушрӯ ёфтам тамошобино ира бинен. Медонен чанд сум? Ина барои кӯдако бисёр мепурсанд барои ародон бировардан. Мана конвертҳои фасон ёфтам ҳамагӣ 55 сомон бовар мекунен духтаро. Марҳамат каседа дар корай. Ина барои туҳфа мегирен, барои савдо мегирен, барои мисохтон мегирен. Ина беҳтарин вариантҳо иҷода ҳама шархилаай 55 сомонӣ ин нарх ягон ҷода нестай. Барои фурӯшам гирен беҳтарин вариантай. Мана 55 сомон. Бозори Корвон даян тарафи Тило бозор, ноҳум дарвозара подвалаш духтарако марҳамат биёен. Подвали ноҳум дарвоза чорум қатор. Мана ҳама намудаш ҳамагӣ 55 сомон. Ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Мабодо суроғашона наёфтен ё ки доставка хостен пас нависен. хушрӯгиша бинен охе. Жемчугдорак, вишивкадорак нависен шона доставкатон мекунанд. Як ҳафтаина акция рафтастай духтаро успед кунен. Ана хел дастархонои карсон печонага беҳад хушрӯ чанд намудаш астай кушодагишам нишонтон метиҳам. Ина мино як ҳафтаина акция рафтастай 10 сомон шудагай бовар мекунен. Ина кушодагиша бинен чӣ хел хушрӯай 10 сомон. Успед кунен тамом нашава духтаро. Мана баъд иҷода бо дигар намуди скатерту дастархоно ҳастай. Нархошонам қарзонай бовар кунен 25 сомон 35 сомон дидена. Ами 3 метра чанд сумайна мумрамра. Ина 3 метра 90 сомон мрамра хушрӯгиша диден. Хулас чанд модел доранд. ишаиш фасон ишаишда фасон. Биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, ноҳум дарвозара подвалаш духтаро. Ноҳум дарвоза подвалаш чорум қатор биёен. Ана минора пайдо мекунен. Наёфтен суроғашона. Рақамошон ҳаст ё ки доставка хостен. Рақамошон ҳаст муроҷиат кунен. Дар авака ки шумода доставка мекунанд. Ана ин намудош чанд сум шудагиай? Ана ина ин намудошам хушрӯам духтаро нигоҳ кунен. 25 сомон чанд узор дорад. духтаракоира бинен ҳам арзон кардиян 110 сомонай диден. Покривал дора, простин дора, навлучка дора, дутта навлучка дора. Додамашай нигоҳ кунен 110 сомон ҳамаи узорош ҳастай. Ира мешава ки ҳамчун покривал истифода барен. Мешава ҳамчун курпаи тобистона. Беҳад сабука ки хушрӯай. Нархаш 110 сомон додамаш. Ана баъд нигоҳ кунен. Ина иҷода як одамош ҳастай. Иам простин дора, навлучка дора. Инам хел вай дора покривал. Нархи як одамош бошад 80 сомон бовар мекунен. ҳам хабарошон арзонай духтаро. Як борак аз наздик биёен хитон биненда. ҳама чиро арзон кардагиян. Бо доставка доранд духтаро. Ина хоҳен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен. Бозори Корвон, тарафи
телебузор марамат нҳум дарвозара падвалаш даянд духтаро чорум қатор ина иҷада пастели билио ҳаста иёро чанд кадаен ҳа як медонен иҷада ку чӣ намуд пастели билио ки дидестен ку додамои фасон ҳамаша 130 сомонӣ кардаган айно чиан аё барои арӯсона иё чанд план 220 сомона ина хеле покрывалои арӯсона ҳаста ина биден ҳамаи рангош ҳаст диден вишивкаву тур дора 220 сомон туҳфа мебарен мисол барои хитон мегирен варианти беҳтарин ина касседа дар кор ҳатман анами нуқтаи савдо омада як маротиба борошона тамошо кунен маъқултон мешава детский полотенцои фасонтон ёфтам духтарако нигоҳ кунен 35 сомон ай дидена ози чанд намудай то охири навора тамошо кунен мана 35 сомон кадом меша мегирен рангои фасони хушрӯ 35 сомон ози ма дигар намудоша нишон метиҳам нигоҳ кунен вай 35 сомон буд ана ин моделош бошад 30 сомон а бинен чихе хушрӯчан 30 сомон марамат касседа дар кораи нархҳои дастрас кати омада аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен ина иҷада бо ино бо обтобиёшон арзон мешава ин иҷада бо очабачаош ҳаста ино чанд пула 45 сомон дидена ин пачка очабача дорад 45 сомон ҳамагӣ бовар мекунен духтарако ҳатман анами нуқтаи савдо биёен барои савдо мегирен барои хитон мегирен биёен ҳатман арзон ай нархушон бозори корвон тарафи тилобозор нҳум дарвозара падвалаш чорум қатор мешава иҷар яди детский ай аслан якташ моена анам хел пастели билиёву дастархон мефурӯшанд биёен ина ба осонӣ пайдошон мекунен леки агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд ана баъд иҷада бо дигар намуди полотенцоям ҳаст иё чанд яно чабачо 85 сомон коробкаш подарочный бе коробка 85 сомон коробчика инам хали подарочникати бе коробка гирен 75 сомон очабача хулоса иноям сифаташон беҳтаринай ина касседа дар корай духтарако ҳатман омада аз наздик дида харидорӣ кунен ина ино чиян детский иё чанд пул 45 сомон очабачаян ина размеришон калони хушрӯ 45 сомон мана ин намудам навая и чанд пулай иям яктаяиш мана дидена духтарако чихе хушрӯчая 45 сомон марҳамат беҳтарин нархҳо кати пешниҳод кардаган успед кунен тамом нашава айна ино чиян иё ям очабача 25 сомон вайра бинен духтаро дитта дора очабачаи 25 сомон хулоса полотенцо тамоми намудаш бо нархи дастрас анами нуқтаи савдода ҳастай мана нигоҳ куненда шакли кушодагиша очабачаое ки 75 сомон будан ку ҳамнояна калони хушрӯан дидена хулоса биёен якора бинен духтаром хушрӯанд бо нархшана меген 30 сомоне ина курпачача барои даруни коляска болишта кишкатияи саб букаки хушрӯ ина марамат касседа дар корай 30 сомон ҳамагӣ 30 сомон бовар мекунен ина касседа дар кор духтарако муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен бо касе ки обтоби мегира ино бо арзон мешава бозори корвон даян тарафи тилобозор нҳум дарвозара падвалаш духтаро чорум қатор ино 30 сомон ба медонен чӣ доранд ина хеле курпача доранд таги пои кӯдакда ира мешава ки ҳам коляскада истифода барен ина болиштишкати мешава болои говурара пӯшонен мана бинен чоркунҷаи калони хушрӯай аям чанд рисунка дора инош бошад 50 сомонай мана и бо калонай охе мана касседа дар корай болиштакошкати чанд рисунка дора ё 50 сомонӣ хулоса ҳамаи чӣ доранд инам нуқтаи савдода арзонай борошон нехел ваяко ҳастай полотенцаако ҳастай барои кӯдако чанд намудаш аяҳами 25 сомона сар карда полотенца дорам барои кӯдак то 45 сомонара ки бо иҷада бо двойкашам ҳастай очабачашам ҳастай бовар мекунен ина марамат биёен чорум қатори нҳум дарвозара падвалаш марҳамат тарафи тилобозор наматрасник мепурсен духтарако марҳамат иҷада ма шумода ҳам аднатониша ёфтам ҳам анаи намуд гулдороша ёфтам наматрасникай духтарако беҳад хушрӯ бо катишон ку навлучка дорам бовар мекунен резинка катян марҳамат касседа дар корай ҳатман ина наматрасников бошен инами нуқтаи савдо биёен бовар кунен нархошон беҳтаринай 90 сомон до одама барои туҳфаям барем бинен беҳтарин туҳфа мешава ина аднатониёшам хушрӯчаанд мана ин ваёшам беҳтаринам хулоса 90 сомонӣ
бозори Корвон тарафи Тилло бозор 9-12 духтаро 9-12 подвалш 4 қатор. рақамҳо ҳастаи дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд агар ки худтон омадан натонистен. баъд иҷада нигоҳ кунед ин яхе курпаҳоям аста бабичкои курпабадор ина акция рафтестай комплекти калони хушрӯ 250 сомон шудагай 320 сомона 250 сомон шудагай хулоса пастели билё мегирен детски ягон чи мегирен нигоҳ кунед кӯдаконаям ҳамаи чи доранд ҳам курпача ҳам полотенца хулас биёнед нуқтаи савдо нархошон беҳад дастрасай